дар хонаводаи Сулаймони 7 сола аз ноҳияи шаҳри Тус фоҷиае рух дод. падари ӯ ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор дошт, ба бемории омоси мағзи сар гирифтор шуд. пас аз ин ӯ маҷбур шуд ки ба зодгоҳаш шаҳри Тус ба Тоҷикистон баргардад. аъзои хонавода ҳамаи маблағҳои коркардаашонро барои табобати ӯ сарф карданд. хешовандон низ бо гирифтани қарз кӯшиш мекарданд ки ба падари писар кӯмак расонанд. дар ҷисми кӯчаки Сулаймон дунёи бузурге ниҳон буд, зеро бо вуҷуди сину соли бисёр камаш ӯ бо масъулияти зиёд дар корҳои хона кӯмак мерасонид. ба чорвову паррандаҳо хӯрок медод, об мекашонид, дарахтонро об медод. ғайр аз 3 духтар ӯ ягона писари волидайн аст. ҳама кӯдакони хонавода ноболиғони аз 2 то 10 сола мебошанд. бо сабаби вазъи душвори молиявӣ падару модари Сулаймон натавонистанд сари вақт барои ӯ ва яке аз хоҳаронаш шаҳодатномаи таваллуд бигиранд. дар ғавғои рӯзҳои душвор онҳо инро ҳатто ба ёд намеоварданд. аммо вақти рафтан ба синфи якум кӯдаконро беҳуҷҷат ба мактаб қабул накарданд. дар доираи лоиҳаи муҳофизати кӯдакон дар равандҳои муҳоҷират ки аз ҷониби Иттиҳоди Аврупо ва ЮНИСЕФ маблағгузорӣ мешавад, ин оила аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии Чашма дастгирии ҳуқуқӣ гирифтааст. кӯдакон шаҳодатномаҳои таваллуд гирифтанд. оилаҳое ки таҳти таъсири муҳоҷират қарор доранд, мушкилиҳои зиёдеро таҷриба мекунанд ва ба хадамоти иҷтимоӣ ва тандурустӣ ниёз доранд. доштани шаҳодатномаи таваллуд ба кӯдакон имконият медиҳад ки аз мактаб фориғ нашуда шаҳодатномаи хатмкуниро дарёфт намоянд.